ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Умедворум ҳар яки шумо зиндаву сарбаланд ҳастен. Дарди сари ҳар яки шуморо набинем. Бардурои азиз, дар навори имрӯза ранги ҳар вақта мошинои дар зери комментария нависагира бари шумо пешниҳод мекунем. Навора хоҳиш мекунам то охиша тамошо кунед. Беҳад навор ҷолиб шудагай. Боварии комил дорум ранги ҳар вақта навораҳо шумода мақбул мешавад. Аз шумо хоҳиш мекунам аввали навор аз шумо хоҳиш иттилоӣ 1 секунд вақт шуда кунед, 1 дона лайк монед. Шахсоне ки меҳмонин ҳатман подписатсия кунед. Тамоми намуди мошин ҳаст дар ҳамин навор. То охиша тамошо кунед, ҳатман дастгирӣ кунед, лайк монед. хуб дӯстони гиромӣ, мо навора шурӯъ мекунем. ҳатман дастгирии моро фаромӯш накунед. Якум мошини фурӯшӣ, танҳо мошинои арзона пешниҳод кардем. Мошиноҳо ҳархелаанд. Бардурои азиз, бо диққат тамошо кунед. илтимос то охиша. баъз 21099 якум мошини фурӯшӣ ки соли бароиши соли 2000 объем моторш 1.6 сӯзишвориш боша бензин газа коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. Бардурои азиз, нарша 4000 сомон мега ки 23000 рубли рӯз мешавад ва савдоам карда мешавад 4000. ҳолатиш баъда бардурои азиз, мошин заводид мешавад, мерава. неми чизе аст дар сурат ҳама хела ҳастаст. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. бардурои ҷон, илтимос аз шумо ҳар яктон хоҳиш мекунам, ба чӣ сабаб набоша, ҳатман ҳар як инсон бародари азиз худи ҳозир кнопкаи подписатсияро зерка, подписатсия кнопкаро зерка, 1 дона лайк мушкилӣ набоша, бизан бовар кун дар комментария навис кадом мошина мехоҳед дидан. ман худам маҳз дар хизмати худам бародари азиз. ҳатман 1 донаи лайк монед. аввали наворда мегӯм, ҳатман подписатсия кунед. беҳтарин дастгирия мекунед. мо дар хизмати шумоем. бардурои ҷон, идома метем бо навори худро. як мошини советский, дига советский як чанд та ҳамин наворда ҳаста, якта дига арзонтарам бахаб кардем. баъз 2107 бардурои азиз, мошини навбатӣ комментариядан бисёртар менависен. 07 приора бисёр менависен. соли 2000 объем моторш 1.5 карбюратор сӯзишвориш бензини коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бардурои азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нарша боша 4000 сомон мега ки 23000 рубли рӯз мешавад. бардурои азиз, ҳолатиш ҳолати хубе бо такрор мекунам. соҳиби мошин қайд кард фавран фурӯхта мешавад. мотор карбюратор кузуфш камтарак кор дорад. ҳуҷҷатҳош ҳам тамом шудагиай. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастад. чӣ маълумотҳои иловагира мехоҳед, аз худашон метавонед дастрас намоед. аз шумо хоҳиш мекунам, шахсоне ки меҳмонен, ҳатман подписатсия кунед, 1 донаи лайка фаромӯш накунед. мо навора ранги ҳар вақта идома метем. мерседес бензи се класс бардурои азиз, мошини навбате объёмни кардагай, полу объёмни, яъне ки соли 94 объем моторш 1.8 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. 38000 сомони нарша мега ки 217000 рубли рӯз мешавад. бардурои азиз, соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хубай, вариантҳои алиширо мебинам, сурат аҷизӣ аст, ҳама хелай. рақамошон дар тамос дар рӯи экран аст. дар тамосшон касед ки хоҳишманден. ҳамин мошинои бисёр дар ҳамин мошинавори имрӯза бардурои азиз, мошинои мехостагии шуморо маҳз пешниҳод кардем. ҳатман нависен зери комментарияда, аз шумо хоҳиш нависен. мерседес бенз се класс якта дига бардурои азиз, иш ҳамин сечкаи простой полу объёмни кардагӣ нестиш. соли 95 бардурои азиз, объем моторш 1.8 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механик. коробка передачаш механика бардурои азиз, такрор мекунам, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва дар шаҳри Кӯлоб гаштесай. 28000 сомон нарша мега ки 160000 рубли рӯз мешавад ва бозам савдо карда мешавад. бардурои азиз, соҳиби мошин қайд кард ки фавран фурӯхта мешавад. срочно мотор вагона, ҳолати мошин хубай, фақат ҳамин нарӯшка камтар кор дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо аст. касе ки харидор бошӣ метавонед дар тамос шавед. навора идома метем. Chevrolet Lacetti мошини навбатия бардурои азиз, соли бароиши соли 2005. объем моторш 1.6 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш боша бардурои азиз, автомате. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 26000 сомон нарша мега ки 148000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки фавран фурӯхта мешавад. ҳолатиш хубай, фақат мойка кардан лозима. мошин дар суратан мойка кардагӣ нест. бардурои азиз,
ҳамаи навартош кор мекунад, ҳамаш соза, қонуну қоидааш қатъия. Хулоси гап касе ки харидоре ҳамун занг зана, беҳуда занг назанем гуфтага. Дар рақамошона дар рӯи экран мондагием. Касе ки хоҳишманди ташвишо надиҳен, харидор бошен, занг занен. наворо идома метиҳем дӯстони гиромӣ. Як дига бардори азиз Chevrolet Matiz бартон пешниҳод мекунем. Matiz ҳам беҳад зиёд дар комментария хоҳиш мекардем. узр камтар дертар шид, лекин пешниҳод кардем. Беҳад Matiz хубе бардори азиз. Аввалаш бугум соли 2008 объем мотор 1.3 экономичный, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. Мошин дар вилояти Суғ қарор дорад. Аниқтараш бардори азиз истаравшан бардори гиромӣ ҷои мошин 19000 сомонаш мега 108000 русӣ мешава. Нигоҳ кунед бардори азиз, соҳиби мошин қайд кард ки мошина ҳолаташ хубай, ҳолаташ 100% даҳами дирин истаравшан гаштеса. Касе ки харидорай марҳамат набиёя бина. дӯстони гиромӣ дастгирия фаромӯш намекунем. Шахсоне ки лайк намонден, эҳтиромона аста бародари азиз акай ҷон аз мо калон бошӣ хоҳиш мекунем. Як дона лайкмон ҳатман дар канали мо подписаться ка. Бовари комил дорум, пушаймон намешавем. навормона идома метиҳем бардори азиз. Daewoo Nexi мошини навбатии соли барои соли 1994. объем мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензин. Коробка передачаи мошин механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 10000 сомон нарх мега ки 56000 рубли русӣ мешава ва бозам савдо карда мешава. бардори азиз чӣ хеле ки такрор карда будум. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошини хубе бардори гиромӣ. харидоро биён ай наздик бинанд. рақамошон дар рӯи экран мондагием. марҳамат дар тамос шавен. наворо идома метиҳем дӯстони гиромӣ қадр дар комментария ягон мошини камрасход гуфтаен. ята дига бартон пешниҳод мекунем. номи мошин Fiat Punto бардори ҷон соли барои соли 1998. объем мотораш 1.4 бардори гиромӣ. ҳам бензин дора, ҳам газ дора, ҳам ҳардуш кор мекунанд. мошин коробкаш механика ҳолаташ хубай қарор дорад дар вилояти Суғ. аниқтараш ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бардори азиз. нарша 13000 сомон мега ки 74000 рубли русӣ мешава. ҳолати мошина хуб гуфта, ҳолаташ хубай гуфта, техникиш ҳам беҳтарина. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. рақамошона дар рӯи экран мондагием. касе ки хоҳишманд бошед дар тамос шавед ва маълумоти бисёртара аз худашон дарёфт намоед. бардорини гиромӣ ҳатман шумо фикротонро дар зери комментария нависед. чӣ хел мошинҳоро шумо мехоҳед дидан. мо ҳатман ки бари шумо пешниҳод мекунем. мошинои иномаркан гуфтем бисёртар пешниҳод кунен. мо ҳатман пешниҳод кардем. хай баъзе инсонҳоро шояд шароитошон расанд, вале баъзеҳоро шояд нарасад, лекин шавқа рағбат доранд, мехоҳанд нарх навои мошинҳоро фаҳманд. мо як чандташа бартон пешниҳод мекунем. Toyota Camry 2 бардори азиз SK Америка соли 2011. объем мотор 2.5 сӯзишвориш бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе бардори азиз 125000 сомонаш мега ки 720000 рубли русӣ мешава. ва боз савдои хубам мекунам мақсад бардори ҷон. нигоҳ кунем бардори азиз. мошин қайд кард ки ҳолати беҳтарина, ҳолати техникишам беҳад хуб. ягон дард надорад. савдои конкретни карда мешава. агар харидори аниқ боша фавран пул лозима. 1 сола тонировка, 1 сола ҳуҷҷат дорад. рақамошон дар рӯи экран метавонед занг занед. бардори азиз дар комментария нависен кадом мошинода оид чун маълумот бутаем, чизе ки мехоҳем мо гӯш мекунем, видео кунем, баршумо пешниҳод кунем. инсонҳои хуб, бардори ҷон, ҳамватонони азиз, 74% шумо 100% ки тамошо мекунед, 74% меҳмонен. илтимос ҳама каса дастгирӣ кунед, ҳамин каналро подписаться кунед. 1 секунд вақта мегирад. агар мушкилӣ набоша бачаёча, агар худат мондагӣ набоши, як дона лайкамон баҳри шумо Mercedes Benz S-класса пешниҳод мекунем ки соли барои соли 2010 бардори азиз. объем мотораш 5 сӯзишвориш танҳо бензина, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. айни ҳол мошини дар хиди шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 260000 сомон наша мега ки 1.5 миллион рубл мешава бардори ҷон. нигоҳ кунед соҳиби мошин қайд кард ки мошина тамоми навортош кор мекунад. ягон проблема надора. холас 100% проверка дар тайёраи устота миёи мегирӣ, полни проверкаш мекунӣ, ба мошина мебарӣ. ҳамаи навортош заводскоя. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст. касе ки харидори, касе ки маъқул дошта бошед набин. баъд як чиз дигар ҳамон гуфтанам на бардори азиз. ай салон шуи маълум мебудам ки мефаҳманд.
ё бардури азиз 211 ай соли 2010 кузови 211 ай ё S-класси тозае ки шумо дар назар доред ва чизо нестанд ёра переделка кардан бернаша уже переделка кардан дрыша кардан нестанд асос бигирем 211 навора идома метем дӯстони гиромӣ Toyota Camry D дига бараш мо пешниҳод мекунем ки соли 2009 мебошад мошина абиё мотор 2.4 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш автомате мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад нависен ҳатман илтимос бардор касе ки чӣ мошин мехоҳ иномаркан боша нависен мо кӯшиш мекунем иномаркан ками бешам боша пешниҳод кунем 91000 сомон мега дар шаҳри Душанбе бардор азиз 524000 рубли русӣ мешавад хубсои мошин қайд кард ки мошин 100% ягон камбудӣ надорад илтимоси беҳад калон кардаги ради интерес фақат занг назанад касе ки пул нахтай кисаи чапдай биёя бина баъд савдо кунад бисёр арзон намешава гуфтаи мошинам ҳуҷҷатҳош 4 моҳ дига светиш трёхкомпонентне хай мефаҳмед яктон уже мефаҳмед ки чихе трёхкомпонентне чихе свети вай рақамошон дар экран метавонед занг занед бардорои азиз як дақиқа вақтонро мегирам бо диққат гӯш кунед беҳад ҷои важне нигоҳ кунед баъди ҳамин навор бардорои азиз як бозии 250 рублара тавсиятон метавонем ки додари раднои худо мегузорона бозиёш максимали честне бозиёш дар иштирок мекунем 100% гарантиятон метавонем ба дили пур любой тат билет биги касет ки хоҳиш дорӣ агар касет ки хоҳиш надошта бошӣ метавонӣ гузарониш тамошош накунӣ лекин касет ки хоҳиш дорӣ мехоҳӣ мошин бурд кунӣ ба 250 рубл баъд ҳамин навор як бор мошинашро тамошо кун роҳат кун рӯзи якшанбе финал шай рӯзи якшанбе канали Фирдавс шоу да мегзара рӯзи якшанбе финал шай як дастгириш кунед ягон 400 донат ё 500 донат ё шояд билет монда бошад ҳаракат кунед успех кунед просто мошинаро бинед талхкафа салому алейкум бародарои азиз хуш омадем ба канали ма Фирдавс шоу Production of Mehoni. чербачо барои дастгиритон ва барои боваритон бо дастгирии шумо старти бозии нави 250 рублаи худмона сар додем роуна се рӯз пас рӯзи 25 сентябр финали бозии анами састафай дига шербача чира жда дорӣ метавонӣ билета харидорӣ кунӣ салому алейкум бародари азизу ҷон хуш омадем ба канали ма Фирдавс шоу ҳазор раҳмат барои дастгиритон ва барои боваритон шербачо старти бозии нави худмона бо дастгирии шумо сар додагем рӯзи 25 сентябр финали бозӣ шай ровна се рӯз пас метавонед ай ҳози шербача билета харидорӣ кунед ай ҳар як шумо хоҳиш мекунем яктаги лайки бепула монед рӯзи 25 сентябр соатҳои 7 ба вақти москва соатҳои 9 ба вақти тоҷикистон финали бозии анами састафай шербачо дар ин бозӣ 60 конверти пулӣ ва 3 шоҳҷоиза шоҳҷоизаи главнимон BMW пятёрка солҳои нав мешавад ки сомонтиҷида ҳаматон бузанед шербачо ай 50 болои поён нест 2001 ай
این پاکت میگن بعضیا ریستایلینگ میگن هم خیلیش دوونیمی 6 سیلندر تانیروفکا یک ساله حجت کنسنر یک مانیتور автомат задний камера обогрев сидений خلاص تا سر کامپلکتاسیش اگر زنم تماشاوی نداره دیم شو جویزد اوپل خیجبک میشه بردوی عزیز мотори простой 1.6 газ бензин 1 сола ҳуҷҷати солонаш қати дискои шапалоқ меган баъзиҳо хулас бародари азиз 3 шоҳҷоиза ва 60 конверти пuli конвертиҳои пuli 10000 рубла 5000 рубла 4000 рубла 3000 рубла хулас тай 25000 сомон конвертиҳои пuli ай 10 дона 1 дона падаркаи 3 шоҳҷоизатон ваз 21 2007 мотор приора коробка приора диско приора салон шаник тоза на самом деле бартари фарзандаи системаи музикаш прайд о шава касе мезана насибиш кунам поинда ватсап сбербанк алиф душанбе сити ҳамаш мебуроям касоне ки айватан мегиранд 45 сомона ай 10 дона бо мегунтон 1 дона падаркай равна 3 рӯз пас соатҳои 7 ба вақти москва соатҳои 9 ба вақти тоҷикистон рӯзи 25 сентябр финал шавад дигар чира шербачаш дадорӣ метавонед ҳози билета харидорӣ кунед дар панои аллоҳ бошед дастгирия фаромӯш накунед бо навора мо идома метавонем бардорӣ ҷон дар комментария старекс хоҳиш карда будем шумо ҳам нависед ҳатман мо бари шумо пешниҳод мекунем хундай старекс соли барои соли 2010 абё мотор 2.4 соляркагӣ яъне ки дизел коробка передачаш механик мошин ҳолатиш ҳолати хуба ҳолати беҳтарине қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша 27000 сомон мега ки 152000 рубли русӣ мешавад асои мошини қайд кард ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад лини умуман гаштагӣ нест яъне ки таксават кардагӣ нест фақат семейни корора буд кардагӣ бигем соли бароришиш бардора аз 2002 моторуш 2.4 турбо простой нест яъне гуфта намона рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастед дар тамошои касе ки хоҳишманден навора идома мет Opel Astra F бардори ҷон дар кузуфи универсал хоб соли бароиш соли 1993 май бардори аз и каравана абё моторуш 1.6 сӯзишвориш бензин газе якта ба нархи хуб ёфтагем бардори аз бо такрортон мекунам бензин газе ҳардуш кор мекунад коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин шаҳри душанбе дар кору фаъолият кардесай ва дар шаҳри душанбе ҳам қарор дорад 18000 сомон нарша мега ки 101000 рубли русӣ мешавад ва бозам савдо карда мешавад соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хуб мебошад документош то январира балонош миёна кузуфуш варид надора ягон проблема надора кузуфуш салонш ҳам кандагӣ нест рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастад касед ки харидори марамат занг зан бардорои ҷон навормон идома дорам якта дига хеҷибекчара бартон пешниҳод мекунем ки солуш соли 92 май абё моторуш 1.6 простой бардорои ҷон коробка передачаш механика 1.6 простой бо авурдия такрор мекунам бензин газ қонун қоидаш қади кор мекунам мошин ҳолатиш хубай дар шаҳри ваҳдат қарор дорад 18000 сомонаш мега ки 100000 рубли русӣ мешавад 18000 сомонаш ба қурби имрӯза бардорои ҷон барои комментария дар бисёр вақтҳо ҳарчи менависанд ака намедонам аз ҷое ки мо мебинем ҳамин хеле ишон додисай соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хубай ҳолати техникишам беҳад хуб 7 моҳа ҳуҷҷат дорам мотор 100% нав маслаша ҳалиш кардагем аккумулятори пачка балонош наван ҳамаи 100% мошин кароши нахадва ягон мелчи кор надора мегири ҳай мекунӣ рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст касе ки харидорӣ дар тамошен бардорои ҷон астраҷи яъне ки бисёртар дархост мекунем дар кузуфи универсал якта бартон пешниҳод мекунем Opel Astra дар кузуфи универсал соли бароиши соли 1999 май бардорои ҷон абё моторуш 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе 41000 сомон нарша мега ки 232000 рубли русӣ мешавад ва савдо ҳам албатта ки карда мешавад соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хуб мебошад савдо дар назди мошин мешавад мотори 1.6 клапана алишиам варианта мебинанд ба астраҷи хаҷибек боша агар ҳамун любой намуду варианта мебинанд рақамошон дар рӯи экрани шумо дар тамошен 73% ки шумо меҳмонен бачаҳои чаш шумо хуш омадед дар канали мо аввалин бор бошен ё ки якчанд бор бошанд ҳатман кнопкаи сирха бачаҳои чаш зер ки
یک دانه لایک مون امی 2% گفتی گپا نسترنش گفتی گپا بالانتی انشالله که در خدمتتونیم باردار جان. اول ادامه میتیم استراتژی به نرخی خوب یافتگی براتون پیشنهاد میکنیم. سال براش سال 1998 در گزینه خجیبک ابیو موتور 1.6 میشه باردار جان، هم بنزین هم گاز قانون و قاعده‌اش خیلی کار میکنه. سوی ماشین نگم коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри хуҷанд қарор дорад ва кору фаъолиятам дар ҳамон ҷо мебарад. бародарои азиз 34000 сомон арша мега 192000 рубли русӣ мешавад ва албатта ки бо муомила ҳам дорам. соҳиби мошин қайд кард ки 4 электропакет кондитсионер дорам, мотор хадавои ҳамаш 100% ҳастем. камтарак малярни кораш ҳай мега. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастед. каsetон ки дар тамос шиданен марҳамат занг занен. аввал хушрӯ фикр кунен. ай шумо хоҳиш мекунам харидор бошен, баъд занг занен, равен аз наздикӣ бинен, то ин ки ҳами инсонҳои хуба новақт ғам натен. навормона идома метем бардори ҷон. як та дига Opel Astra-ро бартон пешниҳод мекунем. свети саузак ва капучо буд. соли 99 ишам бардори азиз 1.6 ҳамишам ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ва ин мошини ҳам бардори азиз дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. якчанд бародар дар комментария навис аз Данғара ва Клуб ва шаҳри Душанбе меёвӣ камкам аим хуҷанд аим тарафҳои сулам бисёртармон. албатта ки мо дар хизмати шумоем. ҳатман ҳар як инсон фикрошона нависона ранга молкам. мо зид нестем. фикри шумо 100% дуруст аст. 38000 сомон арша мега ки 115000 рубли русӣ мешавад бардори азиз. ҳамин мошина нархш. соҳиби мошин қайд кардагие ки состояниш беҳад хубай, моторш простой, люк, электропакет ҳамаи ҳам чизоро дорам. балонош пачка харидори аниқ занг занен биёен. бисёри бадам арзон намешавад, мақсад савдо карда мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дар тамошен. бародарои ҷон приора бисёр дархост карден. мо ҳар наворда ҳамада бисёр хиёл мекунам. приора бисёр дархост мекунанд. кӯшиш кардам ҳар навор монум. соли 2008 лада приора бардори азиз. мотор 1.6 инжектор, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механик, мотор 1.6 ҳамин приорагия бардори азиз. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробкаш механика ин гуфта намона. дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Душанбе гаштесем. 28000 сомон нарша мега 158000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кард бародарои азиз ки мошин нав, краска, полировка ҳама чиз нав кардагия, ҳамаш 100% яксола тонировка дорад. фавран фурӯхта мешавад, алиш намешавад ва бекорхуҷоам занг назананд. ай ким куҷо мечор гап ғам натан. касе ки булуш наличка биёя бина мошина гира рава. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастед. дар тамос шавед. бардорони азиз, ҳамватанони азиз, акои азиз, апои азиз, ҳама инсоне ки моро тамошо мекунед, ай шумо ҳар як инсоне ки то ҳозир моро тамошо дорад хоҳиш мекунам 1 секунд вақт ҷудо кун. амин навора дар сар мекунам. 1 секунд вақт ҷудо кун, як дона лайк мон ва ҳатман подписатсия кун. 10 секунд вақт ҳамин чиз ма ҷудо мекунам. амин навора ай шумо хоҳиш мекунам 1 секунд вақтона мегирам. ҳамин кора кунед. бардорои ҷон комментарияда ҳар рӯза навордам бисёртар дархост мекунед. бартон пешниҳод мекунем. яъне ки Opel Astra дар кузуфи хеҷибек. соли бароши мошин соли 1998 май. авио мотор 1.698 топ тоза. коробкаш механика, мошин танҳо бензина, коробка передачаш бошад. дигар такрор мекунам. механика ҳолати мошин беҳад тоза хуб. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷаке. нарша бошад 47000 сомон мега ки 266000 рубли русӣ мешавад бардорои азиз. соҳиби мошин қайд кардааст. бо диққат гӯш кунед ки ҳолатиш беҳад хубай. чашка ҳамаи чизо, чашкош, аркош, ҳамаи чизои мошин гарантияш қатъи. биёин усто қатъи бинен, баъд просто так не биёин бинен ба мешавад. савдои хуб дар назди мошин мешавад. мошин ба савол ҷавоб бошад. خلاص گپ به حدی بعد تعریف‌های این دیسک که دیگه میسون رقمشون در روی اکرانش هستن. هستید که خریداری در تماس شوین. یک تا دیگه باردروی جون خجیبک دیگه را براتون پیشنهاد میکنم که Opel Astra در کوزه خجیبک یعنی که سال 95 مای باردروی جون ابیو موتورش 1.6 و این ماشین هم تنها بنزینه коробка передачаш механик حالتش خوبه باردروی جون و این ماشین در شهر دوشنبه یعنی پایتخت قرار داره. нарша 33000 сомон мега 186000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кард бардорои азиз фавран фурӯхта мешавад.
беҳад зарурум гуфтага ҳолати техникиш хуба хулоси гап ҳама ҷои мошина соз нависа халос гуфтага ки маълумотҳои бисёртара аз худам дастрас кунанд занг зананд бардорои ҷон илтимос аҳамиятен вақти соата нигоҳ кунед баъзетон ай Россия занг мезанед времяро нигоҳ кунед тоҷикистон дар соати 9 боша илтимос занг назанед ай шумо хоҳиш бо хотире ки инсоноан оила доранд як чизе ҳаст ки мисол гап хайхтон уже мефаҳмед ва фикр одамо мефаҳмидаги илтимос вақт соата нигоҳ карда занг занед ай шумо хоҳиш мекунам ва беҳуда занг назанед гапҳои нолозима гап назанед хуба бисёршон мора номеро монда занг мезананд ки ҳавай чиза удалед ки мисоли гап занг мезананд гапҳои дағал мезананд гапҳои нолозим мезананд касед ки харидор бошем баъд занг занед бардороз маълумотҳои муфассалтара мисоли гап чанд хай ки ман медонам ҳамчора додесам ва як бор дигар дарди сартона набинем ҳамватанои азиз зиндаву сарбаланд бошем барои дастгириҳои беҳад хубтон ҳазор раҳмат бародарои ҷон нависен ҳатман дар комментария чӣ мошинаро мехоҳед дидан шумо ҳатман нависен